салом, як хабар. вазорати корҳои хориҷияи Тоҷикистон бо нашри як эзҳорот ҳамлаи дирӯзаи Амрикову Исроилро ба иншооти ҳастаи Эрон қатъиян маҳкум ва аз шиддат гирифтани низоъ ва паёмадҳои он изҳори нигаронии ҷиддӣ кардааст. дар баробари ин созмонҳои байналмилалӣ ба монанди Созмони Милали Муттаҳид ва Агентии байналмилалӣ оид ба ҳастаи энержӣ даъват кард, ки барои пешгирӣ аз нақси қонунҳои байналмилалӣ, фоҷиаҳои экологӣ ва таъмини амният дар минтақа иқдом кунанд. вазорати корҳои хориҷа гуфт, Тоҷикистон роҳи ягонаи ҳалли ҳамагуна низоъро танҳо муколамаҳои сиёсӣ дипломатӣ медонад ва аз талошҳои ҷомеаи байналмилалӣ, ки ба коҳиши ташаннуш ва барқарор намудани сулҳи пойдор дар ховари миёна нигаронида шуданд, пуштибонӣ мекунад. тарофаи Супер Ултра Азед Мобайл бо 60 гигабайт интернет, 600 дақиқа дар дохили шабака, 300 гигабайт интернети шабона, инчунин имкони интихоби якбора 3 суперқувва, имкони тамошобу тамос ҳама дар як тарофа пайваст шав ва аз авоқаи баландсифат баҳра бар. хабарҳои бештар дар Телеграм канали Азия Плюс.